ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ01, мардуми дураи ватан, нафарое ки моро доимо тамошо мекунед ба хотири харид кардани мошин ва хонаҳо. имрӯз 23 ноябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯши арзон дар канали Сауду ТВ пешкашо мешавад. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp роекунед реклама карда фурӯшта мегузорем. дӯстон комментария кунед кадом маркаи мошин любителен, то чанд сум мошин дар кортунай таги комментария нависам. худохоҳ навор мекунем. наворои моро мардум ба хотири харид кардани мошин ва хона тамошо мекунанд. навори мошино ки кардем ба хотири харид кардани мошин тамошо мекунанд. хонаҳода хонахароб бача азиз, лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, комментария кунед, лайкотонро ҳатман монед бачаҳо, подписатсия кунед, навора шурӯъ мекунем. ба ҳаматон тамошои бопарғат бача азиз. дӯстон телеграм-канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати Акай Хурушедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. برای شما از 100 کیلو زیاد باشه اگر خودشون با ماشینشون اومده بارتون میگیرن انشالله پریما تاجیکستان بار برده میشه به دوشنبه، کلوب، فرخور، وحدت، نورک، دنغره، فرغون تپه، مومین آباد و واسه و همدانی و شهریتوز و تیمور ملک، کلخوزآباد، اویالی، خراسان، فخرآباد، قبادیان، گراوتی، جیلیکول و دیگر سمت‌ها میروند. فقط به یگان مانع بدیل پر انشالله از زمین کانال ما Акай Хуршеда муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон мегзарем ба якумин мошини фурӯши имрӯза. Daewoo Nexi фурӯши арзона ки срочняк аста ки дар ноҳияи Темур Малик. солаш бошад 1994. 94 солаи 11500 нарх дора. гази холияи объёмаш 1.6 коробка механика. балон, аккумулятор нав, ҳуҷҷат надора, утилизатсия надора. мошин дар ноҳияи Темурмалик. ручкаи дарш мега вайронай тамом. обши 500 сомонӣ меличи кор дора. моторуш коробка ходовой соз. балон, аккумулятор нав, ҳуҷҷат утил надора. хулоса мегирен 11500 да мешава 500 сом расход мекунен 12000 сомонӣ да мошина ҳай када мегарден. кадометон харидорен марамат аз номи Сауду ТВ ака қати занг зада чах кунем бача азиз. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra F дар кузуфи хечибек. одамое ки хечибеки арзон хоҳиш карден бигирен шака. солаш бошад 97, моторуш 1.6 коробкаш механика, бензини газ сӯзишворӣ, ҳуҷҷато бучид мега. ноҳияи Ҷалолиддини Балхида қарор дора. нарх боша 97 сола 29000 сомон мега. солаш 97 29000 сомонӣ. муомила дора. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp. Тоҷикистон дастӣ, Русия WhatsApp да пайвастай. фақат серьёзни харидорон аз номи Сауду ТВ занг занед бача азиз. одамое ки хечибеки чотка состоянии зур хоҳиш карден, каму бешака мошин хеле бояд мошина як моҳи кам мекардан, баъд видео мекардан. фикр мекунӣ ки хеле хироштагию ам хеле ҷош бисёре не ки хел не бачаҳо. хитон бо далши занг за чах кунем бачако. дӯстон мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A. солаш бошад 1993. мошин ҳозир дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 15000 сомонӣ нарх дорад. бензини газ, объёмаш 1.8 коробка механика. WhatsApp-шон рӯи экрани шумо бача азиз. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. утилизатсия дорад. документ 6 моҳи дига ҳастай. газ, бензин, мошин нозада ҳастай. алиш намешавад. харидори конкретно нависен. муомила кам тарак дорад бача азиз. Vectra A солои 1993-ра 15000 сомонӣ мега. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. занг зада масиҳат кунем бача азиз. имкон боша, агар ба шарти имкон боша наворда лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ма бовар дорам
90-100% бовар дорум лайк мондан камбуд надора. ҳаракат кунем ки дастгирӣ кунем бо худохоҳад мошинои арзон бисёртар монда мешаванд. Мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ дӯстон азиз. Opel Astra дар кузови хечибек. Анаи хечибек дӯстон тозаи бадай. Солаш боша 96 солаи. Дар шаҳри Кулоб қарор дора. 39000 сомон нарх дора. Худо хоҳад бо арзон мекуна. Газ, бензин объёмаш боша 1.6 коробкаша механика. рақамҳои дастии ахираш 59 да занг занед. одамое ки хечибеки тоза харидор кардан ҳастен, занг занед. Хечибек фурӯшӣ ҳуҷҷатош декабрда буд мешава. ноябр ҳозир декабр мешава. Яън пас буд мешава. мошин нахадуай маълумоти пурра занг занен. мошинхаротон боз мефаҳмонатон. инаи свет дӯстон хадавоя медонен. краскара бинен тозаак, балонот чотка, калпаки фасон, кузов хечибек дар ҳолати беҳтарин ранги самбақа 39000 бо кам тарак муомила мешавад азиз. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ гарени фасони хушрӯи замонавӣ. Opel Astra ҷи ки солаш 2011 дар шаҳри Душанбе мордара бинен 56000 сомон нархш. 56000 дар кузови хечибек. бензини холӣ объёмаш 1.6 коробка механика. мошинча зури бадай задагӣ пусидагӣ надора. мотор 100 коробка 100 хадавои 100 кондисионер ях. мошинча фули фулай тамоми наворотора дора. солона ҳуҷҷат утилизатсия дора. аниқ одамо телефон кунен. срочна фурӯшӣ 56000 сомонӣ. спед кунем бачако бигиренаш. хеле нархо редка мешава. фақат серьёзни харидоро аз номи Саудо ТВ метонен занг занен. мордара бинен қадду қомати фасон. қисми дохил ҳама кнопка. хулоса ки кадомитон мегирен. марҳамат 2011 сол соли барориш дар шаҳри Душанбе. мегзарем ба шашумин мерседеси фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класси 2000 выпуск. мошин дар шаҳри Душанбе 54500 сомонӣ нархш. фақат бензини холӣ объёмаш 2 коробка автоматика. ассалому алайкум мардум ва подписчикои канали Саудо ТВ. мошин дорем C-класси 2000 мега 54000 мегем бо муомила мекунем. бензини холӣ объёмаш 2 коробка автомат. дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷат утилизатсия дора. мотор коробка 100. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе. сума болои капода партен соҳибмулк ҳисоб мекуна. документатсияш қатӣ ба номтон оформ мекуна. мефурӯша хулоса. C-класс харои серьёзни. рақамҳои ватсап ахираш 2983 да аз номи мо ба дили пур метонен муроҷиат бикунем бача азиз. ами қанавор мекунам неки лайко камай. лайкото монен подписиясияро фуромӯш накунен. чӣ қадар дастгирӣ шава бо мошинои арзон иншоалло монда мешава бачако. мегзарем ба ҳафтумин 21099 фурӯшӣ. Lada Vaz 21099 аст ки солаш 2003. мошин дар шаҳри Душанбе 11500 сомонӣ нарх. дар кузови коробка. ранги коробка нигоҳ чӣ хел фасону чотка. бензини холӣ объёмаш 1.5 коробка механика. мошинчаи чоркунҷа дар ҳолати нахаду. ҳолати беҳтарин мотор коробка хадавои 100%, балоно 70%. мошин умуман газа дидагӣ нест, фақат бензин. қатъи гаштагиай. черепахаш мега варид надора. ҳуҷҷат утилизатсия надора. мошин хобд. срочна моторш инжектор 1.5 қатъи. ватсапшон ахираш 4 та занг зада далши маълумотша бигирен. ма фақат навор мекунам бачо. мо рӯӣ мекунам, мо қабул мекунем. пешкаши шумо харидорӣ мекунем. чӣ маълумот дар кора далши рақамҳои ватсапи оиди ҳар як мошин соҳибмулкода занг занед. мегзарем ба ҳаштумин филдери фурӯшӣ 43000 сомона. Toyota филдери фурӯшӣ аст ки солаш 2014 мошин дар Душанбе мега 43000 сомонӣ. нигоҳ кунен далши гӯшне чӣ мегум. объёмаш 1.5 коробка автоматика. мошин дар Дубай қарор дорад. нархи мондагӣ дар Дубай фақат. қатъи перекидкаш то Торикистон, қатъи растамошка, утилизатсияш 86000 сомонӣ мешавад. хит карден 86000 мешавад. перекидка ва растамошка ва дигар коро.
20 تا 30 روزа мерасад. тоқа ватсапда нависен. рақамҳои ватсап ахираш 888 88 85 81 нависен. акаға чахчах кинен. далши маълумот тариқи рақамҳои ватсап. мегзарем ба нуҳумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra 60 ки солаш 2007. мошин дар шаҳри Хуҷанд 53500 сомону 53500 сомонӣ. Дизел не. ҳамин дизело бачаҳо хосияти хуб дорад ки кам мехрохе. ҳамин я BMW дорем бачаҳо. бовар кунед солаш 2014 объёмаш 6 литр аз худ дорад. Дизел не гарени зурай. Хай камтар озурава. خب объёмаш ягна коробкаш механика. мошинча дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон ҷош задагӣ не. мошинча зур тонировка ҳастай, техосмотр ҳастай, утилизатсия ҳастай. мотор зур 4 баллон нав, бам бартера мешава мега. харидор аниқ занг зани савдо мешава. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ имрӯза дӯстон. Mercedes Benz C-Class сифурӯшӣ ҳастае ки солаш 1996. мошин дар шаҳри Бохтар, Қурғони Пешина 50000 нарх, бензингаз, объёмаш 1.8 коробкаша механика. рақамҳои ватсап рӯи экрани шумо. автомобил дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. C-Class солҳои 1996 50000 сомон мега. фақат аз соати 8 то соати 8 бегара метонен занг занен. просто беҳуда ебад нороҳат накунед. мошинча тоза 50000 сомонӣ, газ плюс бензин. занг зада ака хати чахчах кунед бача азиз. мегзарем ба 11-умин мерседеси фурӯшӣ дӯстон азиз. Mercedes Benz C-Class ҳастае ки краскаи сиёҳ, солаш 1998. мошинча транзит тайёр кардагӣ, аз учёт баровардагиай. хоб 55000 нарх дорад. душанбеда, объёмаш 2 коробка механика. ҳолати хуби техникӣ да қарор дора. нахаду ҳуҷҷати солона дора, утилизатсия дора. системаи дохили мошин чотка, хушрӯ, мордаш фасон, қадду қомати тоза, хоб диска калпакои фасон, краска тоза, ҳолати нахаду. хулоса 55000 нарх, объёмаш 2 коробка механика, бензини газ. душанбеда қарор дора. занг зад чахчах кунем бача азиз. имрӯза навори мо ҷанбаст шид. чизе ки буд ёфтем, рӯӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. далши буд дар ватсап муроҷиат бикунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегзорем. имкон боша лайк кунен, дар канал подписатсия кунен. зинда бошен, сарбаланд бошен бача азиз.